салом алайкум шунавандагони азиз, дар ин навор мо барои шумо вобаста ба салоҳиятҳои асосии фанни математика маълумот хоҳем дод. ҳадафи асосии фанни математика чист? Яъне ҳадафи асосии фанни математика на танҳо аз ёд кардани қоида, формула, таъриф мебошад, балки ин роҳест назарияро бо амалия пайванд кардан. мо ба хонандагон кӯмак менамоем, ки мушкилоти олами воқеиро дарк кунанд, онҳоро тавассути амсиласозӣ ба олами математика баранд ва дар ниҳоят онро тавассути амалия ёне ки татбиқ дар ҳаёти имрӯзаи худ истифода бурда тавонанд. Чаҳор салоҳияти калидии математика, яъне ки амсиласозии математикии олами воқеӣ, муоширати математикӣ, сеюм тафаккури мантиқӣ ва маҳорати исбот, ва чорум бошад истифодаи абзорҳо нисбат ба олами воқеӣ. салоҳияти як: амсиласозии моделсозии математикии олами воқеӣ. амсиласозии моделсозии математикии олами воқеӣ ки дар рафти он хонанда вазъиятҳои таълимӣ ва ҳаётиро тавассути амсиласозии математикӣ аёнӣ, ангоравӣ, рамзӣ, ададӣ, алгебравӣ, геометрӣ ва ҳоказо ифода мекунад. абзор ва воситаҳои гуногуни математикӣ ва методҳоро дар ҳалли масъалаҳои таълимӣ ва ҳаётӣ дуруст интихоб намудаю истифода барад ва самаранокии онро арзёбӣ мекунад. тавассути роҳ усулҳои математикӣ натиҷаҳои дастрасшударо дар робита байни вазъияти ибтидоӣ шарҳу эзоҳ медиҳад. муоширати математикӣ. муоширати математикӣ ба хонанда чунин имкониятҳоро фароҳам месозад: фикру андеша, амал ва қарорҳояшро тавассути забони амиқ, равшан ва дурустии математикӣ дар шакли шифоҳӣ ва хаттӣ шарҳ медиҳад. асоснокунии ҳусни иҷрои математикии амалҳо ва ҳалкунии масъалаҳоро дар шакли шифоҳӣ ва хаттӣ пешниҳод менамояд. салоҳияти се: тафаккури мантиқӣ ва маҳорати исбот кардан. тафаккури мантиқӣ ва маҳорати исбот кардан ба хонандагон имкон медиҳад мулоҳиза ва фикру андешаҳо, хулосаҳои математикӣ, исботи масъалаҳо ва таҳқиқи объектҳои назария математикиро мантиқан ва пайваста таҳия созад. робитаро байни ғоя, мафҳумҳо ва ҷараёнҳо таҳлил, ҷамъбаст, мураттаб ва муқаррар менамояд. далелу буҳронҳои шахсӣ ва ғайрро мантиқан арзёбӣ мекунад ва дар ҳолати зарурӣ онро таҳрир ва ислоҳ менамояд. салоҳияти чор: истифодаи тафаккур ва абзорҳои математикӣ нисбат ба олами воқеӣ. истифодаи тафаккур ва абзори математикӣ нисбат ба олами воқеӣ ба хонандагон имкон медиҳад, ки доираи татбиқ ва маҳдудияти амсилаҳои математикиро дар миқёси олами воқеӣ арзёбӣ кунад. дуюм, арзиши мафҳумҳои математикӣ, амсилаҳо ва ҳалли масъалаҳоро дар ҳаёти ҳамарӯза, касбӣ, иҷтимоӣ, илмӣ ва технология шарҳу эзоҳ диҳад. яъне дар натиҷа хонандаи муосир ва рақобатпазир. пайвастагии чаҳор салоҳият имкон медиҳад, ки хонанда на танҳо қоидаҳои ҳисобкуниро аз ёд кунад, балки проблемаҳои олами воқеиро моделсозӣ кунад, бо забони дақиқи илмӣ муошират намояд, қарорҳояшро бо далелҳо мантиқан исбот кунад ва донишашро дар амалия бо муваффақият татбиқ созад ё истифода намояд. боқӣ сеҳату саломат бошед ҳамкасбони азиз.